Ассалому алейкум, дӯстони муҳтарам. Мана чӣ хеле мебинед дар пеши мана ин аппарат, ин номи ин аппарат маммограф ном дорад. Ин бисёртар ба занҳо дахл дорад. соли як маротиба ё ду маротиба занҳо бояд ки аз ҳамин рентген гузаранд, чунки барои эҳтиёт кардани худ, барои саломатии худ бояд ки ҳатман дар асоси роҳхати духтури занона аз ҳамин аппарат бояд ки гузаранд. соли як ё ду маротиба рентген кунанд ва ташхис кунанд ва ташхисро, рентгенро ба духтури занона нишон диҳанд ва духтури занона хулосаро бинад. чунки солҳои охир ниҳоят зиёд беморон ҳастанд дар Тоҷикистон. онҳо зиёди онҳо ба бемории рак мубтало мешаванд. раки яъне сина мубтало мешаванд. хуб мешуд ки мана аз ҳамин аппаратҳо гузаранд, ташхис кунанд, бепарво набошанд ва муроҷиати онҳо низ ба духтур сари вақт бошад. ҳар як зан бояд саломати худро нигаҳ дорад. мана ҳамин аппарат рентген мекунад, 4 намуд рентген мегузаронад ва албатта ҷавобро дида ҳар як шахс солимии худро мехоҳад. барои солимии худ бояд мубориза бурд ва фикри худро бояд кард. занҳои муҳтарам, саломат бошед. мана ҳамин аппарати маммограф. ман намедонам дар Тоҷикистон дар куҷо ҳастед, аммо мо ба тариқи ройгон шаҳрванди Русия ки ҳастем, соли як ду маротиба мегузарем. саломат бошед.